ҳайати расмӣ ва иштирокчиёни рӯзҳои фарҳанги Федератсияи Русия дар Ҷумҳурии Тоҷикистонро дар шаҳри Турсунзода роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр, аҳли ҳунару санъат ва мухлисони сершумор бо самимияти хоса пазироӣ намуданд. аз пазироии самимонаи мардуми меҳмондӯсти якгӯшаи Тоҷикистон, аҳли ҳунару санъат аз шаҳри Санкт-Петербург изҳори қаноатмандӣ намуданд. Мы с большой радостью приехали, первый раз приехали на землю вашу, и мы удивлены вашим гостеприимством. Мы не то чтобы удивлены, мы обрадованы, нам безумно приятно приехать на родину Омар Хайяма и на вот эту теплую, гостеприимную, радушную, приветливую землю. И я надеюсь, что наша дружба будет долгие-долгие годы, и это только первый раз мы приедем. Мы сегодня вас порадуем, споем песни. Мы выучили таджикскую народную песню специально сегодня к вам. Нашли в Санкт-Петербурге, познакомились с таджиком, с мальчиком молодым. Его, по-моему, зовут Мухаммед. Я говорю: Мухаммед, расскажи мне, какая у вас самая известная песня? Он говорит: я тебя научила, я приехала сюда. Вы добрые, вы радушные. Нам очень нравится, что ваши женщины ходят в национальных одеждах. Нам очень нравится, что вы бережете свою культуру. баъдан дар кӯхи дӯстии шаҳри Турсунзода барномаи консертии ҳунармандони гурӯҳи филармонияи шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия баргузор гардид. дар чорабинии роҳбарияти шаҳри Турсунзода ва дигар меҳмонон ҳангоми суханронӣ қайд намуданд, ки муносибатҳои фарҳангии халқи Тоҷикистон ва Русия, таъсири адабиёти классикӣ ва муосири рус ба адабиёти тоҷик, нақши он дар тарбияи кадрҳои соҳаи фарҳанг аз ҷумла театр ва синемо, доираи ҳамкориҳои фарҳангии Тоҷикистон ва Русия сол то сол рушд мекунад. намояндагони вазорати фарҳанги шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия низ дар рафти сухан иброз доштанд, ки ҳунарнамоии ҳунарпешаҳои Русия аз намоиши акосӣ, ки зебоии манзараҳои сарзамини Русияро инъикос мекунад, на танҳо диққати тамошобини тоҷикро ба худ ҷалб мекунад, балки дар рушди муносибатҳои дуҷониба заминаи мусоид фароҳам меоранд. барномаи ҷолиби ҳунарии гурӯҳи филармония манзури тамошобинон гардид, ки бо рақсҳои мавзуни гулдухтарон ва рақсҳои шавқангези мардона қалби аҳли толоро тасхир намуд. бояд гуфт, ки баргузории рӯзҳои фарҳанги Федератсияи Русия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ба дастгирии вазорати фарҳанги ҳарду кишвар роҳандозӣ гаштааст, дар рушди муносибатҳои фарҳангӣ ва дӯстонаи ҳарду ҷониб такони ҷиддӣ мебахшад. барномаи консертии ҳунарпешагони гурӯҳи филармония, ки маҳорати волои худро дар рақсҳои ҷаззобу сурудҳои дилнавоз нишон доданд, аз ҷониби сокинони гуногун миллати минтақа бо кафкӯбиҳои бардавом ва гулдастаҳои бешумор пазироӣ гардид.